ба шумо авиакасаи шаҳрвазаро тавсия метиҳем билетҳои арзон ва боваринок аст. ҳатман ба ватсапшон занг бизанед. алад мегум бачамо алад мегум ҷонаки оча алае алаё алае чӣ қариб хош будистае ирӯз бегаҳ шид ин марда киҷо шуд ки наёмада киҷо шуд омади мардак пиё мама мехта гуфтеста буди мардак ирӯз бегаҳ шуд гуфтам киҷо шид чокади мардак бенастрени омадӣ занак напарс ҳамин хел сирм парм вайрон шидига ки бовар ки чашмом косихони сирм зада биромад мардак мардам туй браван хирсандӣ кунам ту мехези меохи ягон ҷанг панкади ягон кас дабкати бо аура ҳамун ҷанг мекардам вай хуб буд унаму шурика ҳамсифму мегум унаму бефирӯсута як мошини нав гирифтай бо ҳамун ҷугурту дар пеши мо сигнал дода ису мегзара усу мегзара бефирӯсад ба майли мардак охи ба зиқ нашохи ба зиқ меши барои ҳамака ба зиқ намешохи бо уну ҳамсифи дигарима бугу парвиза катаги вайраби формаи турсия хиридай духои французки зидагӣ ишси катаги кара мегзара усу мегзара бефиросат мардакҷон асаб тавайрон накун зиқ наша мардакҷон ҳеҷ вақт асаб тавайрон накун мардак чӣ хел вайрон намекунӣ занак бо уну бахтиёри ҳамсимо бугу ай сентри душанбе хона хиридай кати вай гав зада намеша я бефиросатиги бо вай бефиросат зиқ наша аҳамият нате мардакҷон шумо кай бифаросат мешавем чӣ Yanga, yanga. ола бай На шо ту дидем дар як бехи девор зудуги мас хой. шуйма О, дар номтон садқа акоба ҳамра то дари хонара нагирифтем биёрем рости гап нуш нохтем ша.